Алҳамдулиллаҳи роббил оламин вассалоту вассалому ало расулиҳил карим ва ала олиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин. Аз Худованди бисёр тавоно, аз Худованди бемисл, аз Худованди бемонанд, аз Худованде ки бениёз аст, аз Худованде ки касера назоид ва аз касе зоида нашуд, аз Худое ки ҳеҷ қудрате, ҳеҷ тавоноие ба қудрату тавоноии ӯ баробар намешавад, хоҳони ӯ ҳастам ки Худованд майлҳои мора, ихлосҳои мора, муҳаббатҳои мора ба сӯи динаш боз ҳам зиёд бигардонад. Ва аз Худованди бузург, аз Худованди бисёр тавоно хоҳони ӯ ҳастам ки дар қалбҳои мо шумо ҳам тарсашро ва ҳам муҳаббаташро ҷой кунад. Гузаштагони ҳамаи мо шуморо раҳмату мағфират кунад. Бародарои аз мо ки дар ғарибӣ ҳастем, Худованд сиҳату саломат нигаҳтон дорад, коротонда кушоиш насиб гардонад, бо сиҳату саломат ба хонадонтон бар ин Тоҷикистони азизамон шуморо расонад. Аз Аллоҳи меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам ки ҳамеша ин мулки мора, ин диёри мора амну ором нигаҳ дорад. Ҳазрати Ҷунунӣ мегуфт: бандагони нафсро сад ҳайфи номи бандагӣ, бандаи содиқ ҳамон ки рӯ ба мавло мекунад. Бехабарҳо дар фиреби ишрати имрӯзаанд, бо хабарҳо рӯзу шаб анҷоми фардо мекунад. Худованд моро аз зумраи ҳамон бандагони бо фаҳмш гардонад ки инҷа истода анҷоми фардо мо накунем. Бародарони азиз ва гиромӣ, боз мо дар хидмати шумо ҳастем. Боз Аллоҳи меҳрубон соатеро овард ки ман суолҳое ки дар пешум дорум барои шумо ҷавоб гардонам. Иншоаллоҳ мепардозем ба саволҳое ки дар пеши ман ҳаст. Саволе ки омадааст, гуфтааст: бобоҷон, номи ман Собир, дар оила ягона писар ҳастам, акаву додар, падар надорам. Оиладор шудам, аз байн 1.5 сол гузашт, соҳиби фарзанд нашудам. Ба муҳоҷират рафтам. Аз сабаби қарздор буданам занам ҳар рӯз занг зада мегуфт: ҷавобамро деҳ. Ҳарчанд мефаҳмондам, боз ҳам ҳамин суханро мегуфт. Баъд гашта омадам, фаҳмидам ки занам ҳар рӯз ба хонаи фолбинҳо мерафтааст. Боз як холааш фолбин будааст. Гуфт бояд бо фалон мазор рафта фарзанд талаб кунем. Ман розӣ нашудам, танҳо аз Худованд талаб мекардам. Баъди чанд вақт занам ҳомиладор шуданд, вале боз ҳам ҳамон суханҳоша такрор мекард: маро талоқам теҳ. Ман розӣ нашудам, қаҳр карда хонашон рафт. 5 маротиба рафтам, биё зиндагӣ кунем. Боз ҳам модараш рафту боз модарам рафт, розӣ нашуданд. Бисёр суханҳои қабеҳ гуфтанд ки бо ақл рост намеояд. Бо падару бародарам гуфтам, насиҳаташ кунед. Гуфтанд мо ӯро ҳеҷ чиз гуфта наметонем. Модараш гуфт: ту духтари маро хондагӣ буд, бурда хизматгор кардӣ. Дар хонаамон модарам ва хоҳарам ҳаст, 2 хоҳари дигарам оиладор ҳастанд. Зиндагӣ дилгирам кард, ба муҳоҷират омадам. Баъд ӯро 3 талоқ кардам. Модару хоҳарам намозхону қуръонхон ҳастанд, бисёр шахсҳои хубанд. Бобоҷон, дар ҳақшон дуои хайр кунед ва гӯед ки дар ин ҷо ман гунаҳгор шудам ё на, чунки ман бисёр сабр кардам, аммо нашуд. Акун Бародарони азиз ва ин додари азизе, ки аз мо ин суолро карданд, ман то имрӯз ҳеҷ касро далолати бар талоқ додан накардам. Хоҳаро ҳам ки занг занад, ягона далолате ки дорам, дар ҳама мушкилотҳо мегӯянд: сабр кунед. Сабр агарчанде бисёр мушкилам бошад, бисёри бисёр сахтам бошад, вале бисёр ҳосили хуб дорад. Аз ин лиҳоз, додари азиз ва гиромӣ, манам ҷонибдор нестам, ки ту инро се талоқ кардӣ. Агарчанде ки ин нофаҳмиҳо ман дар чандин барномаҳое ки пештарам гуфтам, дар тамоми зиндагиҳои мо ин нофаҳмиҳо вуҷуд дорад, лекин бар хоҳаро модаро ҳам муроҷиат мекунам, ки ҳомиладор шудан, фарзанддор шудан дар дасти фолбинҳо нест, дар мазорҳову дар қабристонҳо нест. Аллоҳи меҳрубон дар Қуръон: يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. صدق الله العظيم. Худо мегӯяд: бача, духтар ё бачаву духтар. Касе ҳаст, ки духтар дорад, бача надорад, касе ҳаст, бача дорад, духтар надорад, касе ҳаст, тамоман аз фарзанд маҳрум аст. Аллоҳ мегӯяд, ки ҳамаи ин аз ҷониби ман аст. Бар ҳамин ҳар нафаре, ки ба ин фолбинҳову ба ин мазорҳову қабристонҳо ба хотири ҳосил шудани матлабу мақсадшон эътиқод доранд, шумо гунаҳгор ҳастед. Шумо аз ин эътиқодатон пас бигарден, тавба ба сӯи Худо кунед ва ҳар як мушкилоте ки дорен, ба Аллоҳи меҳрубон муроҷиат кунед. Аз инҳо, бародарои азиз, нахоҳ ин қадар шумо соддае бошен, ки ҳоли ҳама одами фолбина бубин худша. Агар онҳо аз ин қадар қудрату тавоноӣ дошта бошад, ин қадар рӯҳшона сиёҳ сафед мекунад. Барои 5-10 суми шумо, гӯем, ин қадар диншона, муқаддасоти динишона ай даст метаҳад. Бинед, яке аз сабабҳои шояд вайрон шудани зиндагии ҳамин хоҳари мо ҳам рафтани пеши ҳамин фолбинҳо бошад. Вале ба ҳар ҳол, додари азиз, кори шумо кори хато буд, кори нодуруст буд. Зиндагиро тай кардан бисёр мушкил аст, вале поёни шаби сиёҳ сафед аст. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. Ҳар як сахтӣ бо ба худаш осониҳо дорад. Бар ҳамин саросима шидан дар кор нест. Аку талоқ кардай, дигар баъди шунидани ин сухани ман, агар хоҳиши зиндагитам пайдо шуд, шумо ба марказҳои исломӣ, ба ҷойҳое ки масъалаҳои сеталоқаро мебинанд, унҷода муроҷиат кунед. Агар роҳҳош бошад, барои шумо фаҳмонанд, шумо зиндагиҳотонро барқарор кунед. Зеро, додарою хоҳарои азиз, имрӯз инами дафтаре дар пеши ма аст, яксаду чанд саволе ки ҳозир нависонда оварданд, ҳамаи ҳамин аксарияташ фақат ва фақат шикоят аз зиндагиай. Худо кунад, ки ҳамин масъалаҳо зиёд зиёд гуфта шавад, чӣ дар ҷамоатҳо, чӣ дар маҳаллаҳо, чӣ дар телевизионҳо зиёд гуфта шавад, ки бисёр масъалаи ташвишовар шудааст. Бар ҳамин, додари азиз, барои ин корот ман ҳеҷ вақт намегӯм, кори ту кори дуруст буд, кори ту хато буд, ту саросима шудӣ, калонтарҳои ту ҳам саросима шуданд. Аз ҳар ду ҷониб хато кардед. Роҳош бошад, зиндагиҳотонро барқарор кунед. Агар набошад, барои ин кори кардагитон ба сӯи Худои меҳрубон тавба кунед. Саволи дигар. Дар ҳаққи гузаштагон гуфта се-чор нафарро даъват мекунем, хатм мекунем, ҷоиз аст ё на? Яъне, бародарони азиз, як нафаре аз хонадони ман мегзарад ва барои хотири шод шудани рӯҳи падарум ё модарум ман ё як нафареро фармоиш мекунам, ки Қуръона хатм куну савобшо омада ба рӯҳи падари ман бибахш, ё чанд нафареро ман дар хона даъват мекунам, як пораи Қуръон мехонанд ва савоби ӯро ба рӯҳи падари ман мебахшанд. Инҳо, бародарони азиз, ягон зиён ва зараре надорад. Ин савоби як амали солеҳ, яъне хондани Қуръон худаш амали солеҳ. Савоби амали солеҳра ба рӯҳи гузаштагонмон, ақидаи аҳли суннат валҷамоа ҳамин аст, ки савоби амали солеҳ ба рӯҳи мурдаҳои мо мерасад. Бинед, мо ҳадис дорем аз пайғамбармон: иза мота ибну одам инқата анҳу амалу илла мин салос. Вақте фарзанди одам аз дунё мегузарад, мегӯяд, номаи аъмолаш пӯшида мешавад, яъне ҳамун номае ки дар ӯ бадиҳову некиҳоро мекардем, пӯшида мешидааст. Зеро дигар вақте мо мурдем, на дигар қуввати некӣ дорем ва на қуввати бадӣ кардан дорем. Магар пайғамбари нозанин гуфтанд, се нафар номаи аъмолаш пӯшида намешавад. Яке садақатин ҷория, як нафаре садақаи ҷория кардааст. Садақаҳои ҷория, бародарои азиз, ки иборат аз сохтани роҳ, сохтани купрук, сохтани мактаб, сохтани масҷид, сохтани мадраса, инҳо садақаҳои ҷорияанд. Ав илмин юнтафау биҳ, ё нафаре ки аз илми ӯ мардум истифода мебаранд. Ав валадин солиҳин ядъу лаҳу, ё фарзанди солеҳе ки дар дунё мегузорӣ. Ин се нафара номаи аъмолша Худо намепӯшад. Касое ки садақаи ҷория карданд, худшон рафтанд. Олимҳое ки аз илмшон мардум истифода кардистанд, лекин худшон зери хоканд. Ё нафаре фарзанди солеҳ мегузорад дар дунёву худаш хонаи қабр меравад. Ин се нафара, мегӯяд, номаи аъмолша Худо намепӯшад. Зин лиҳоз уламову донишмандои мо мегӯянд, ана ҳамин ҳадис далолат бар ҳамин мекунад, ки савоби амали солеҳ ба рӯҳи гузаштаҳои мо мерасад. Бар ҳамин ман як пиёла чоям ки кунум, як нафареро файрод кунум, биёянд бихӯранд, савоби ҳамун садақа ба рӯҳи падари ман мерасад. Оли ин шабакаҳое ки баромадааст, мардум моро занг мезананд, Висоли ҳақ, кас калали нуру дигар дигар, ки савоби садақа намерасад, савоби Қуръон, инҳо ҳама, бародарои азиз, инҳоро ҳамун гӯем ки ба ном салафӣ мегӯянд, аслан ё низоиянд, ё низо меандозанд. Мо пайравӣ аз мазҳаби Абу Ҳанифа дорем, пайравӣ аз мазҳаби Имом Аҳмади Ҳанбалу Молику Шофиӣ, ҳамаш бар ҳамин эътиқоданд. Ғайри анаминҳое ки низо меандозану мегӯянд савоби ин Қуръону савоби садақаву ба рӯҳи мурдаҳотон мерасад. Инҳо, бародарои, ҳамун гурӯҳҳои низоиянд. Барои ман аз ҳамаи шумо ман хоҳиш мекунам, додарои азиз, шумо алҳамдулиллоҳ охир дар Тоҷикистон домлаҳои ҳамаш аҳли илмон бисёранд. Шумо аз инҳо мақсад, аз инҳо суол кунед, аз инҳо пайравӣ кунед. Шумо аз ин нафарҳое ки дар интернетҳо, вале дар инҷо чанд савол омадааст, ки аз интернетҳо бисёри масъалаҳоро мегиранд, ба онҳо муроҷиат накунед. Онҳо пайравӣ аз мазҳабҳо надоранд. Онҳо пайравои мазҳаба ҳатто мегӯянд гумроҳанд, инҳо дар залолатанд. Яъне касе пайрави мазҳаби Абу Ҳанифай, вай гумроҳай, вай дар залолатай, яъне ӯ хотимаш дузах рафтанай. Бар ҳамин ин масъалаҳоро бисёр аҳамият диҳем, бародарои азиз. Аз ҳамин домлаҳое ки дар Тоҷикистони худмон Ҳақиқатан пайравӣ аз мазҳаби Абу Ҳанифа мекунанд, шумо аз инҳо суол кунед. Зин лиҳоз ин ягон зиён ва ягон залале надорад. Мо метавонем, ки ғайри инҳо ҳам ҳатто агар як кори не, ки барои ободии ҳамин маҳаллаи худмон агар анҷомам тием, савоби ҳамира гӯем ба рӯҳи падарам ё модарам мерасад. Дар ин боб ҳадисҳо бисёр аст, фақат ман якеро барои шумо овардам, ки то донем, ки савоби инҳо мерасад. Саволи дигар: бобоҷон, 6 сол мешавад, ки соҳиби фарзанд намешавам. Дар ҳаққи ман ва дигар бефарзандҳо дуо кунед, илтимос. Бобоҷон, Худои меҳрубон ин нафаре, ки аз мо дуои талаби фарзанд карданд, ва ҷамии он касоне, ки дар суроғи фарзанданд, барои фарзанд месӯзанд, Худои меҳрубон, атокунандаи ин неъмат фақат худутӣ. Ба ҷуз худи ту ҳеҷ кас ира бар нафаре дода наметавонад. Ин дар яди қудрати ту ҳаст. Худои меҳрубон, ин бандагони ту, ки хоҳиш карданд, ино ки моҳоро восита карданд, ки дуо кунем, ки моҳо соҳиби фарзанд шем, Худои меҳрубон, талаби инҳоро, хоҳиши ин бандагонта, Аллои меҳрубон, илтимоси мо, дуои мо ҳамин аст, ки ҳосил бигардон. Худои соҳиби фарзандои хубшон кун, Худои фарзандои нек насибшон бигардон. Амин я раббалоламин. Саволи дигар: аз хурдиам намозамро қазо накардам, аммо муддати 13 сол мешавад, ки маъюбам. Таяммум мекунам, пойҳоямро шуста наметавонам ва дар курсӣ нишаста намозамро мехонам. Аз ин намозхониам бисёр нороҳатам. Оё ин намози ман қабул мешавад ё намешавад? Аввалан, Худои меҳрубон шуморо шифои комилу шифои оҷил диҳад. Хуш ба ҳолтон, бародари азиз, ки дар ҳолати маъюбиену ҳушу гӯштон дар намозтонай, дар ҳолати маъюбиену гӯем бандагии Худоро амри муҳим мешуморем. Хуш ба ҳолтон, додари азиз. Вале агар нафаре бошад, ки пои тура шуста тавонад, нафаре бошад, ки тура агар аз додарат аст, аз падарат аст, аз ягон агар нафаре бошад, ки як каса кироя кунаву як маблағе битав биёяд, доим тура таҳоратота агар мақсад ёрдам кунад, ки ту бо об таҳорат кунӣ, ин заруртар аст, ин лозимтар аст. Лекин агар набошаду касе агар ё имконият надорӣ касеро кироя кунӣ ё нафаре тура кӯмак кунад, албатта ҳамун таяммуме, ки ту мекунӣ, бо ҳамун намозота хон, ҳечи боқӣ надорад.